اینا برادران زکسی شما اومد. السلام علیکم تماشابینان کانال مامور آزیا. خوش آمدید با کانال ما. اینا حوزی میفروریم. من بسیار کس شما میپرسیدین بقای چورناپیاستر بقای چورناپیاستر. یک نمود آدم زنگ میزد که نمی یک بار آورده بود یک روزه تمام کرده بودم برادران. چند کس اسپید نکرد گرفتند. انا انشالله امروز وقت رسید که برادران حرکت کنین. حاضر نوارده حتما اکو لایک نمونه نمیشه برادران. حتما لایک رو یک تا میمونین و ویدیو را تا آخر تماشا میکنین. ما همه معلوماتاش گپ میزنیم. ای خودی من بلاروسیا ماشین مخصوصی سکاتاووز میگه اوای قطی اومد من نمره بلاروسیا قطی حاضر انشالله میفروریم. خب نرخش سبوکای برادران. ما در جواب میگم که نرخش سبوکای. آیامو دوفی گذاشتم سبکتر میمونیم انشالله. اینا برادران نیکی لایک ها را بمونیم برادران. با دقتی برادران چوربا پرور اگر مال شما علف های پرفتگیتون اسراف کنه یا اینکه جادوی دستقتی علف ریزه کنید تا جونتون زدگی باشد مرحمت ما درابیلکوی اونیورسال آوردگیم. همه نمودش هست برادران برای علف تر علف قاق علف های سخت علف های نام کشیدگی برای زمستان تابستان اونیورسال درابیلکا برای جگاری باسوتا برای دانه جگاری گندم جو همه نمودی خوراکی چوربا را майда карда метиҳад универсали дравилка аз фирмаи Алтимур ҳаст аз фирмаи Янчар ҳаст 3 киловатта алюминий 6.5 киловатта меди ҳаст доставка ба тамоми Тоҷикистон ҳаст бародаро. нархошон сар мешава ай 3500 то 3700 сомона. хоб махавикдор ҳаст бемахавик ҳаст касида чи хеле маъқул бошад 220 волт қати хона резиткаи хона қати кор мекунад бародаро то ки пасти ҳам то 180 волта кор мекунад. ғайр аз ин драбилко бародаро резинаҳо дорем барои таи молҳо. акнун молотон тори курпашада хо мераванд поча дар намешаванд почаашон дар намекунад бемалол гармака хо меравад дар зимистон. размери резинаҳо дарозиш 185 паҳмиш 110 ғавсиш 2.5 сантиметр. нархи резина 980 сомонӣ доставка ба тамоми ҷо ҳаст. харидоро боша муроҷиат кунед. рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кунед. телефон ватсап ҳаст. бина бисмиллоҳи раҳмони раҳим. фировардана сар кардем бародарон. ҳозир мебинем дар як ҷояги мебинем вале мо ҳам дидаги нестем. фақат ҳам ай берун дестем ки дарун дамола не ки ҳоли дидаги нестем. машаллоҳ ин молоро бинем бародарон. бухои машаллоҳ омадаги ай бухоам бухаҷонай бародарон. яко 4-5 рӯада гаштаги шикамош гӯшна ҳамуша ба назар мегирад. ина як клетка фуромад бародарон. кушро тамошо кунед аҳамият дем. беҳад зурош омадаги беҳад зурош. озанаи дуюм клеткаша рафт биимшан 11 таи мефроянд чун якум этаж фуромад 18 сар. оз дуюм этажда мефуроранд. оёшам тамошо мекунед. сорта бинем бародарон. ин сиёҳора бинем. дуруни ферма бубарам. ина бародарон дуюм этажам фуровард. якум клеткаи дуюм этаж.
Оз бародаро дурунда мерем нархоша ҳамаи чиёша гап мезанем. Оз мо ябор аниқ кунем нархоша. Машаллоҳ гирвара бинед. Машаллоҳ. Инҷора мебинам, роҳат мекунам иншоаллоҳ. Ина ҳеҷ бо сабуктари хушрӯ буда. Агар касоне ки арзон мепурсанд ки мана майдатарош ҳамин 325 кило ҳам ка сар мешуда бародаро. 325 то 450 ра ба фикрем ки ҳастай бародаро. Бо занг зада анир мекунем да. Оз инора дурум медорорам бо тамошо мекунем. ина омадам бародаро бо қои дуюм этаж мана. Оз маҳкам мекунем. ай пешшон хушру тамошо мекунем дар якҷоягӣ. бародаро молора ғавсиша бинем. дуруст ҳами камтар гушнаи неке. инора як сер мекунем ку иншоаллоҳ қичона мегирам. беҳад зуд мешавад. чо бухора бинем. машаллоҳ буқайнаки. суроғаи молҳо шаҳри ҳисор шаҳраки шарора рӯпарӯи мазори урусо маҳаллаи каримдевона фермаи ҳоҷи абдураҳмон ҳоҷи ином ҳаминҷа рост омодан мегирем. ай ҳамада хубаш ҳаминҷа биёен ай пеш савдо кунед ҳами хубай бародаро. ай телефонам савдо кардам мегирем. мақсад ака як гапам ҳаст. кадом гов махқулай намеяд фиксира сурат гиран партоян ака хубай. ака ай 325 кило поён нест. ҳамаш боло ай 325 кило боло поён надорем ака. ҳозир аслан ака ай 325 кило боло ака. тамом гап нест. ина харидоро боша марҳамат. рост омодан мегирен ё ин ки телефон қати заказ кунед дастравка ҳаст. о бародаро ин акнун ҷои зурш омад. нархош аниқ шуд. нархош кило баркаш дига ҳамаш дурӯғай ҳамин нархшай бародаро. буқоне ки беҳад зурай. нархш 52 сомонӣ кило баркаш бародаро ай рӯи накладной 52 сомонӣ. печаткати ҳам 52 сомонӣ ай рӯи накладной. марҳамат. ҳозир ман дурум медурам. ай пешашон ябор сёмка мекунам бо бародаро. ирӯз иҷа фуровардам. фермаи ҳоҷи абдураҳмон фуровард. ҳаминҷа омода мегирем бародаро. либойҷо договорной да доставка договорной. солярка пулиро метем. мана акнун ай пешошон тамошо кунем бародаро. и паҳмиша бинем. инора фақат тарбият кардан дар кор бародаро. ина варианти бешохшам будааст. инора шохторш ба зебаю. ина майдачо бародаро ёшш майдаш. ина во ҳамаша ай қафошон тамошо кунем. беҳад зурай буқо беҳад зур. нархошам идоф хела арзон шуд бародаро.
ой клетка ҳам даромада сёмка мекунем. Мана ҳамаш бирка дорад, ай рӯи бирка, ай рӯи накладной гирифта мегирем. Бемалол. Ҳатман биёен ай пеш бибинем, бигирем бародаро. Дора ҳатман ай пеш бибинем. Бухоб беҳад зур бародаро. Чилиду тая, акай ходи? Чилиду сара? Чилисета. Чилиду та гуфтем, чилисета будааст бародаро. О. Ина бародаро сеем клеткаш. Ҳами даруни буқо даромада сёмка кардаистем, аку ино назана шид. Ана иво беҳад зур будай бародаро. Ира гирифта ҳами партофта мемонем иншоалло. Беҳад зурош омадай бародаро. Ҳами беҳуда чӣ накунем? Гапа зиёда накунем, ҳамаша худтон бинем. Ҳам видео дарозам ки боша сёмка кунам. Ҳамаи чиёша бибинем. Ягонтаи хеле пачақ-пучуқш нест бародаро. Ҳамаш картинкае. Ҳамаш картинкае. Страшне меомадай сунёда. Назана шид. Ира бинед, шохуш чӣ хел базеби хушрӯ. Хоб бародаро омода мегирем, рақамҳоро мемонем дар рӯи экран. Телефон, WhatsApp ҳаст, дутаи номер мемонем бародаро. Телефоншам, WhatsAppшам кор мекунад. Айноми канали Маъмур Азия гапзда мегирем. Хоб аз канали ма дур нашавем бародаро. Касе видеоро то охирша, яъне то ҳамиҷаро тамошо кард, дар комментарии рақами 55 нависем. Чанд кас то охир тамошо кардагиша мо бифаҳмем. Аз канали мо дур нашавем. Касоне ки обуна шидаги нестанд, ба канал обуна шавем бародаро. Ба диққататон раҳмат, саломат бошед.